салом алайкум дӯстон. ҳолатҳое мешавад ки инин хел нишон медиҳад ба аъзои платни баъзе одамҳо фикр мекунанд ки пакет дефект дора, хелу хел ай пакета. бародаро, ҳолатҳое мешавад ай симкарта ҳам вобастагӣ дора, яъне ки ай ҳисоби симкарта ҳам мешавад. бисёриҳо ҳама хел пакетҳоро гуноҳгор мекунанд. аксари вақт бародаро ай ҳисоби симкарта ҳам мешавад. яъне чӣ хел оз ма бародаро ба шумо нишон медиҳам. меню медурем, сни бар мерем, сетв платада медурем, gps мондагиай конфигуратсияда медурем. дар ҳолате ки бародаро ду IP тор набоша, дар мо ҳолат IP тор ки набошад, бародаро дар мо ҳолат ай ҳисоби симкарта, яъне ки симкарта кор накарда истодааст. мақсад ки се ҳолатҳое мешавад ки ай ҳисоби антенначашан бародаро мешавад. ҳамин сабаб мавҷ гум мешавад, ё ки ай ҳисоби ягон чи дига мешавад, мавҷ гум мешавад. дар ҳамун ду IP гум мешавад бародаро ку дар ҳамун ҳолат ку пакет кор намекунад. вақте ки симкарта ки кор накард, пакетҳо ҳам кор намекунад бародаро.